салом, рӯзи хуб. Номи ман Павел аст. Ман намояндаи ширкати Apple мебошам ва имрӯз мехоҳам бо шумо дар бораи он суҳбат кунам, ки чӣ гуна метавонад хеле осон ва сода сабти ном кард ба истифодаи почтаи электронӣ. Имконият аллакай дар баъзе кишварҳо дастрас шудааст, вале ҳол дар ҳама ҷо фаъол нест. Ба мурури замон рӯйхати кишварҳое, ки чунин намуди сабти номро истифода мебаранд, васеъ мешавад. Биёед ба раванди сабти ном шурӯъ кунем. Дар экран мо шакли ворид кардани маълумотро мебинем, ки барои сабти ном ҳамкор лозим аст. Биёед онро пур кунем. мебинем, ки ҷой барои ворид кардани почтаи электронӣ ҳаст, вале дар назди он ситорае нест, яъне ворид кардани имейл ҳатмӣ нест. Албатта хуб мешуд, ки ворид кунед, зеро ба он ҷо огоҳиномаҳое, ки ба бек-офис меояд, фиристонда мешавад. Аммо боз ҳам ин шарт нест. Биёед онро гузаронем ва бубинем, ки чӣ мешавад. Дар ин ҳолат ворид кардани рақами телефон дар шакли дуруст хеле муҳим мешавад. Албатта санҷед, ки рақам дуруст ва комил саҳнавиштаед. Ман розӣ ҳастам, ба ҳама ҳуҷҷатҳои ҳуқуқӣ тугмаи давом доданро пахш мекунам. Одатан логин ва парол ба почтаи электронӣ фиристода мешавад, аммо дар ин ҳолат, зеро ман имейл нишон надодаам, онҳо рост ба экрани бек-офис баромадаанд. боварӣ ҳосил кунед, ки онҳоро нусха бардошта дар ҷои бехатар сабт мекунед. Тугмаи "Ман ҳама маълумотро сабт кардам"-ро пахш мекунем. ҳамин тавр, ман ба ҳисоби нави худ ба бек-офис дохил шудам. Баъд метавонам ба қадами фаъолсозӣ гузарам, яъне обунашавии шарикро бихаридорӣ намоям. ҳамин тавре, ки дидед, чӣ қадар осон аст, ки шурӯъкунандаеро бе истифодаи почтаи электронӣ сабти ном кунед. Ба ҳамин тамом. То боздид.